Ассалому алейкум, бародаро. Ҳаракат ба сӯи Екатеринбург. Аз шаҳри Санкт-Петербург ба Екатеринбург парвоз мекунем. Иншоаллоҳ билет дорем дар аэропорти Санкт-Петербург, аэропорт Пулково рафтаистем. Бародарое ки мақсад барои рафтан аввалин дараҷа, агар падару модарҷоно бошанд, аввало дуо бигирен ва баъдан ҳаракат кунем ба сӯи сели ҳаётон. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Мо аз хона буромадем, далши мерем. Чӣ хел мешавад, чӣ гап, ҳамаша иншоаллоҳ подробно када мефаҳмонем. Бародарое ки мақсад время гирифтагӣ нестен, ё ки сабсидия фарёд кардагӣ нест. Иншоаллоҳ шумо ҳам время мегирен ва умедворам ки ҳар як тамон иншоаллоҳ дастгири якдигармон мешавем ва пешсаф будан дар рӯи дунё барои дигар мардум ва дигар миллатон нишон метавем. Мардум ждат ки Екатеринбург сабсидия рафтаистем. Худованд нигаҳбон, ҷашери бачаҳо хати бо хӯрдем. Ҳама касаи Екатеринбург рафтаистем. В Екатеринбург, спасибо, что выбрали победу. Рад видеть вас, наложилось здорово, хорошо. Нет, нас поняла, кто Екатеринбург. Ассалому алейкум, бародаро. Қати бародаро Екатеринбург рафтаистем. Аз шаҳри Санкт-Петербург Екатеринбург рафтаистем. Барои онлайн сабсидияро гузаштем, уже времяро гирифтем. Алҳамдулилла шукр дар зал аждан иштагим дар аэропорт Санкт-Петербург. Бародарое ки мақсад сабсидия дорен барои Екатеринбург рафтан, лучше ва хубтар туда обратно билет бигирен ки қиматон меғалта. Мисол аз шаҳротон рафтан арзон меғалта, лекин обратно омадан қиматон меғалта. Чунки бисёр аз Москва ё ки Питер меоянд, ин тарафо гордон ва шаҳрҳои калонанд, нархошон қиматтарак аст. Бо хай чизе шид видео канал мегирем. Ждат кунем видеои нава. Бародарҷоно ҷои регистратсияро гузаштем. Алҳамдулилла шукр зал аждан дабдем. Вақти паридан шид. Рафтаистем дар қимо добу бошем. Далши ждат канал бигирем. Бародарҷоно шидем дар самолёт. Ждат кардистем ки бипарем. Екатеринбург. Ромаем сух саломат ама тенҷа. Алҳамдулилла шукр сух саломат расидем. Аэропорт Екатеринбург. Ина бародаро аз шаҳри Санкт-Петербург омадем, шаҳри Екатеринбург, аэропорт Екатеринбург. Одамое ки мегзаранд, ина бачаҳо қатибур омадем, ин ҳамҷа буда, инам торгови мақсад отел будай. Ангела ина стерезиозни буда. Ина рафтаистем, ин ҳамҷа да бачаҳо уже ҷамъ шиданд. О қараҳи дур набуда, бародарое ки меоянд, ин ҳамҷа мақсад ин аэропорт, ина ҷои ҳамун сабсидия мегзаштаги ҷо. Ба як гуфтаи ҳозир медорем, бо мебинем далши видео симка канал мегирем. Инам ҳамаш бародарои тоҷик. Бисёри бародарои тоҷик шав дидем, рости гап камта мушкилӣ кашидем барои 4-5 соат мисол вақт буд, барвақтарак омадем. Бо далши симка канал мегирем. Ин отел далши рафта мегирем. Александр Дерский, инҷа номои бо Медведев, Султана Галина, номари бузургошон. Ина бародаро, ина хайдар омаде, асин дасти рост якм ина дар коридор аст. Салому алейкум. Херос медроен. Массажи сар мешава. Бародаро ки мисол омадаген ҳамаш мардуми тоҷика. Ҳамаш инҷа. Ассалому алейкум бародаро ки мақсад омадани сабсидия ин ҳамҷа бародаро. Ин ҳама бародаро ҳамҷа ҷамъ шидаган. Ин ҳама анкета спордестян. Анкета спордаган мақсад сабсидия омадаган. Дар шаҳри Екатеринбург ин бародарҷоно кадаме ки намедонед, дарони отел медароин. Асин дасти рост коридори дароз. Прямо ҳамҷа меоянд. Ина бародаро ждат кардистен кадаме соати 10 ӯз медароянд. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Хай зуро мекунем ки ба Аллоҳ мепурсем ки худованд ҳаматон бигзаред. Ҳама ин бародаро тоҷикан омадаган, ҳамҷа шидаган. Мехоҳанд ки бигзаранд аз сабсидия. Бародарҷоно ин ҳамҷа да намехе гузашта сай намехе мисол кадоме ки кадом омадагӣ боша ҷа ба номи фамилия Файрузиш кадистан. Ҳамҷа мақсад одамо рафтаистан бачаҳо. Инҷа ҳамаш бачаҳо бисёрш ба мардуми тоҷик химо бисёрш мардуми мақсад ба фикрам қирғизам қабул кардистан чӣ хеле ҳастанд ё граждан ба фикрам граждани Тоҷикистон ченам ба фикрам Россиян ба фикрам. Инам хел бародаро гузашта сай инам хел номта мехонам мера стулта нишон мета мерам ҷо мешини. Агар иҷозат бутан иншоалло бо дурунда чӣ хел мегзаранд чӣ гап мешавад ҳамаша фаҳмондан мегирам.
اینا باردارجانو نگاه کنین، اینم خیلی با نام میخونه، پروس رفتن میگیره. التماس کدومیت که ببین اینم خیلی تلپا نکنین. بستین دور همون آدم میخونه کی در کدوم ساعت باید بدوره، هم خیلی حرکت دی شما میداره. باردارجان اینم خیلی میخونه کدوم مقصد ساعت 10 ساعت 12 همین خیلی میخونه. اینم خیلی مقصدش جدت میکنیم با مثلا یک گروه همش میدونن، دیگران خیلی جدت میکنن. و دعوی با شغل که خیلی فرور کردم خیلی گروهش مردم میدونن. التماس اومدین تلپا نکنین، بخاطر اینکه مثلا چقدر دیدستین اینجا میشینی یا کم تر دورتر بستین دیستانس بگیرین ماسکتون رو بکشین، انشالله سخت سلامت همش میگذره. اینا باردارا شب اومدیم روز که اینترویو ده برای اینترویو در اومدن. اینا نگاه کنین باردارا، اینا ایرپورت آنجا سابیسین میگذشتگی، اینا میاتلا اینم جا میدرین همینجا ده قطعی باردارا گفتیم عبید کنیم که باور که در درونی ایرپورت یگم چیزی سوزم نبوده. مقصد اگر یگمتون برادرای اهل اسلام اپای اهل اسلامی اگر تقو داشته باشه لوچی یگم چی دستکتون را بیارین، هم راسخوتون کم میشه هم مقصد چیتون اینم خد برادر رفته سی و گلاکت سیمو خطا نشون داده سه یک چای خونه بود چی بودن جودا کجا دیدیم. حرکت کنین مردم، даврой курсанти ба ёд зад ҳаракат ки кадоме ки хизмат кардагиҳ хеле раҳоро уже медонада мақсад дар кӯҳ дар ҷангалҳо мо ки ҳамчун уже солдатои агричар чидем бовар ки омадем. бисёри бародаро гуфтанд ки мақсад хелиай зурай биёин, ин омадем сар қати якара ғалтондан ода якара ғалтондан рӯз хел кардан ки қини бадра ҳамун лена худш омад. лена омад гуфт ки мо шуморо метавонем дар любой этап ғалтонем. ба ҳамин хотир бародарҷоно ин қадар мақсад шавқу завқ накунед. ба ҳамиди фадмали чӣ шуд ина бугу ака ина чӣ ши کادوی داشتی کادوی سرگردان نشه عذاب نکرد یا کن اشی کادوش داشتی کو اگر بخورا داری موقع بگرد اگر کوی تماشا بیام خیلی امروز بیاد تماشا با داوش کنه بودا راست دیگه با کی رنگ شهرهای مقصد رنگ شهر سنت پترزبورگ یا که مسکو بارداری که مدنی خیلی کلام نبوده همین رنگی یک رایانک بوده یو لیکن شهر خوبه. مقصد ملیسا و پلیسای خیلی چیزا نیستن در ایرپورتش بچه اومدن تو سهر خوب بودیم همینجا خیلیشون بارداره که مثال پر کردین انکتورا خشرو پراویرکا کنین اومدین مقصد مسکو چیزاتون رو بکشین که حتی آدم اوجا که این مینا مردمی خیلی بسیاری بعد اومدگی بسیارش غلطون دیان با حاضر بودم این سحری بر وقت خطی یکم آدمایی که گذاشتن هم درون یک کار غلطوندن گفتن که ай сабаби ки бародароро ёрдам кадай ва худаш ду сайт қатиб пур кадай ду бор онлайн гифтаем хеле бечора карағалтонам ба худо ганда худам зиқ шидем бовар кунед зиқ шидем бача шумо ба худам прикол мекунед куҷо мерем ози бародаро дар неки када парфтагиҳо ҳамин ҷиҳат инамё ҳамаш время карочи просто вақти додам шака пур кардан ҷимали хита менависи время мешава гирифта любой ва ями электрон почта гам якум борум буд натонистам май нами барабара карочи гирифтаги да ҳама парфтагиам бо инам касе пурсаги гуфтам майла ами тонистагим да время гирифта парфтаги отказ кадай нест ами чига пушак кардам ҷаноб гузаштаги иншалло баъди ошняка можид бе отказам кунам бози худаш гуфт ки дар любой этап ғалтондатон мешава гуфт любой этап да пеш буд ки баъди онлайн любой хидмат гашти аллакай рӯзи ҳафтум омадам просто сабабе ки мачои хидмон бисёр падават кардиста айнами сабаб ё уже фукшончук шуда азор ана мо группа кардем барое ки инами машинико кор кардиста 3000 5000 да группаи мо бачаҳо дур омадан занг задан дар личкам ки акамо карочи чандҳазорӣ додем анкетаомон як бор хабар бигем мебинам 3000 5000 шагиртаст ҳамҷора нодуруст карагия ма гифтаги спрайт чикарам мегӯм ҷора чай ма гуфтам охо ҳарамхӯра кардам зангш гузар бигӯ ин нодурустай чия инами яташ анисбекай ку артистай анисбек кева тоҷика ӯзбека тоҷика да хандин камон анисбекай ку артистай хуҷанди ай популяр нестай
Ona bechorarам сумаки сумша гирифтаи кадаги. баша бая умеде ки занг шмезан Просто ира чап гирифтаган ака. Охир гузаштаги ака. охирои семет чи буда Инами аз гузаштаги, инами аз дискин, ҷойлогин парот азам вақте гирифтаи та нишон метавад. Куҷо мерам? Бача. Уна охир гирифтаги. Ина бародарҷоно очирати мо шид. Рости гап 10 сета пато гузаштан. Бисёри бародаро ҳамҷа сами главни мегӯянд ки ҳамун чӯбчакҳое ки бояд мақсад пир кунӣ, главни ҳамун буда мақсад шусти бояд кор кунӣ. Ба ҳамин хотир инҷа бачаҳо буромадастиям. Наки соати 5 насиб аймо меша иншоалло 17:00. И отел аренда гирифтагӣ бидиан ами то вақтами собеседованиешон гузаштан ба фикрам. Бародаро ки омадин мақсад дига уснош наре. Ин ҳамҷа фақат ҷо барои мо буда. Фақат ҳамҷода ба тартиба одобона бишинем иншоалло ҳамаш 100% мешавад. Номер 2 это COS. И там ссылка на группу в телеграм-канале. И когда вы на эту ссылочку нажмете, вы окажетесь в группе автоматически. Да. Ина бародарҷоно вақте ки мақсад ҳамҷада мефаҳманд чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел кардан дар кор, мақсад мефаҳмонад ки ҳам хеле корҳо хай ҷои қин шаста, ҷои осон шаста, мақсад 2 ҳафтае ки мисол мегзари чӣ хел қинай, мақсад ҳамаша мефаҳмонадтон ки дастонда чӣ бигирен нагирен, дар оҷа мисол чӣ кор кардан дар кор, дар чӣ хели вазъиятен, ҳамаша мефаҳмонадтон. Ба ҳамин хотир хуб гӯш кунед дар бораи виза гирифтан, дар бораи костномер гирифтан, майлотон азёд кунед бародаро ки бехатир меояд мепурсад мега майле чиай ё ки коду пароли мақсад ҳам агри чархаи спорти вай чӣ ном дорад, чӣ хелай, ҳамаша мепурсадтон. Аму ки набинам. Габза вай набида тамом. Гап нест бародаро, хай эҳтиёт кунед. Иншоалло. Ҳама каса ассалому алайкум. Худованд ҳаматон нигоҳбон бо дарси видео кардан мегирем чӣ гап мешавад. Не мардум мо алҳамдулилла шукр супордем. Ҳамами интерес мекунад ки мақсад ки дар чанд секунд минут мақсад ҳамун чӯбчакҳоро мон гуфта ҳамами интерес ҳамуда дорад. Манотон ба худо хай бо мебинем падат заявка падат виза чӣ хел меша костномери чӣ хел меояд ба ҳамаша иншоалло мекунам. бовар кунед даст под меларза вақте мақсад ҳам чӯбчак пир кунда пеша пир кардан хеле переживат мекунеда. ҳамон хотир мо буромадем мерем ака. рафтастем тарафи аэропорт ждат мекунем чӣ гап мешавад. дар ҳаққи мо догу бошем бародаро. Аллоҳ ҳаматона нигоҳбон. Дар ҳаққи мо илтимос дора ёд набурорем. Инами отел ҳаминҷода мегузаштан собеседованиеро Екатеринбург. Бародаро дар ҳаққи мо дуо кунем. Иншоалло бо обратно Санкт-Петербург аз Екатеринбург. Санкт-Петербург. Aeroport.